ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. Акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. дӯстон, чӣ хеле ки медонем рӯзҳои истироҳатии гузашта дар Қазоқистон шаҳри Актау турнири якҷояи Eagle FC ва Найза баргузор гардид ки муҳорибаи асосии турнир дар вазни миёна байни Даврен Ермеков ва Гамзат Хирамагомедов барои камарбанди муваққатӣ баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки камарбанди доимӣ дар дасти варзишгари тоҷик Фаридун Одилов аст ва ғолиби муҳорибаи Гамзат ва Даврен рақиби навбатии Фаридун хоҳад шуд. муҳориба барои камарбанд буд ва албатта ки муҳорибаи 5 раунда буд, аммо муҳориба то 5-ум раунд нарафт. Даврен дар 2-ум раунд Гамзатро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода чемпиони муваққатии вазни миёнаи Eagle FC шуд. баъди муҳориба Даврен бо эҳтиром чемпион Фаридун Одиловро ба муҳориба даъват кард ва акнун дӯстон муҳорибаи онҳоро интизор мешавем. авоиди Гамзат бошад дӯстон, ӯ ба пушти рақиб назар кард ва ин кори дуруст нест. вақте ки дар пеш туро рақиби ҷиддӣ интизор аст, ту бошӣ ӯро ҷиддӣ қабул намекунӣ. ба ҳар ҳол мо ба ӯ саломатӣ хоҳонем ва умедвор мешавем ки корҳои кардаи ӯ танҳо барои пешбарии муҳориба буд, на ин ки ягон чизи шахсӣ. баъди турнир бисёри мухлисони тоҷик комментария карданд ки муҳорибаи Фаридун Одилов ва Даврен Ермеков бояд ки дар Тоҷикистон баргузор гарда ва соҳиби ташкилоти Eagle FC Ҳабиб Нурмагомедов гуфт ки барои дар Тоҷикистон турнир ташкил кардан розӣ аст, аммо ҳамаи гап аз тарафи Тоҷикистон вобаста дорад. дер боъс шуд ки мо дар Тоҷикистон турнир мехоҳем ва интизори даъватем, аммо дар он ҷо вазъият оиди қонунӣ гардонидани ММА нофаҳмо аст. якдам қонунӣ аст, якдами дигар қонунӣ нест. умуман ҳамаи саволҳо ба ҷонибдорони Тоҷикистон. мо ҳамчун ташкилот сахт ин чизро мехоҳем, навиштааст Нурмагомедов. ва дӯстон, акнун ҷавоби шахсони дахлдори Тоҷикистонро интизор мешавем ва агар ки онҳо розӣ шаванду турнир дар Тоҷикистон барпо кунанд, пас фикр мекунем ки беҳтарин мешавад, чунки дар ин ташкилот мо ду чемпион дорем: Фаридун Одилов чемпиони вазни миёна ва Самандар Муродов чемпиони вазни ниммиёна. ва дӯстон, ҳама орзу мекунад ки дар ватани худ дар назди мухлисони худ баромад кунад. барои ҳамин умедвор мешавем ки чемпионҳои мо низ дар назди мухлисони худ баромад мекунанд. имрӯз менеҷери машҳури ММА Али Абдулазиз хабар дод ки муҳорибаи Дас Симпариев ва Бенил Дарюш дар коркар қарор дорад. ҳозирашда шартномаҳо имзо шудагӣ нестанд, аммо роҳбарои UFC ин муҳорибаро ташкил кардан мехоҳанд. умедворам ки ин корро ҳал мекунанд. барои Бенил дигар рақиб нест. мо метонистем ки бо Рафаэл Физиев вохӯрем, аммо ӯ чанд рӯз пеш бинияшро ҷарроҳӣ кард. барои ҳамин танҳо парие мемонад. боварӣ дорам ки Бенил Дастинро шикаст медиҳад ва баъд бо Ислам Махачев барои камарбанд меҷангад. то он вақт Ислам Махачев чемпион мешавад, гуфтааст Абдулазиз. дӯстон, фикр мекунем ки муҳорибаи хеле хуб мешавад ва дар ҳақиқат ғолиби ин муҳориба довталаби навбатӣ шуда метавонад. ба фикри шумо агар чунин муҳориба баргузор гарда, кӣ ғолиб мешавад? фикротонро нависен, ҳатман дар канал обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.